ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ Эстебан Рибович дар турнири UFC 285 баргузор гардид ва бояд қайд кард ки ҳар дуи ҷанговаро вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. дар ин навор мо тарҷумаи ин маросимро барои шумо омода кардем. барои ҳамин лайку комментариҳои худро дареғ надорен. мо боша наворро оғоз мекунем. 70 килограмму 500 грамм вазни расмии ҷаноб Раҷабов. «70 килограмму 700 грамм вазни расмии Эстебан Рибович. Муҳориба дар вазни сабук. Лоиқ Раҷабов зидди Эстебан Рибович. Якум дар тарозу Лоиқ Раҷабов. Вазни расмӣ 70 килограмму 500 грамм. акнун рақиби ӯ Эстебан Рибович. Вазни расмӣ 70 килограмму 700 грамм. аввалин муҳорибаи шом хонумон ва ҷанобон Лоиқ Раҷабов зидди Эстебан Рибович. хотиррасон мекунем ки худи муҳориба шаби 4 ба 5 март баргузор мегардад ва дар навори навбатӣ мо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар бошед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.